دیدین کسایی که گاز دارین میتونه هم خیلی رنگی من پزین. من بسیاری وقت که روش سرخ نمیکنم خیلی میکنم میپزم رنگ هم نانی تنور میشد و هم چی میگوید روش سرخ خوش رو میشد. ассалому алайкум дӯстони азизу меҳрубон, хуш омадед ба канали ман. биёед дӯстони азиз, влоги имрӯзаро оғоз мекунем. ана инҷа ман камтар хамир карда мондам барои нон ва фатир кардан. ана акнун дӯстон хамири ман ҳам расид. Ман бояд онро рост кунам, камтарак нон ва камтарак фатир тайёр кунам. инҷо бошад агар ман камтар онро рост мекунам, мемонам 5-10 дақиқа истад. баъд аз он ҳамин гуна листро аввал метаспонам, баъд онро ба лист часпонда, баъд давомашро шумо мебинед чӣ гуна ман тайёр мекунам. دیدین کسایی که گاز دارین میتونه هم خیلی رنگی من پزین. من بسیاری وقت که روش سرخ نمیکنم خیلی میکنم میپزم رنگ هم نانی تنور میشد و هم چی میگوید روش سرخ هم شدم در یک دقیقه میپزد وقتی بسیار نمیگیرد نکنون تا ملایم نغز میبیاد. کم در روش شوای کرده بودم تخم کرده بودم فکر میکنم اینقدر خیلی نغز ناومد. نه دختران اونو پختم شدم من خیلی دیدینم خیلی میپزد در گاز روش هم سرخ میشن. کم ترکیبی بادرینگ камилдору дудона камтар безе будааст. мен чӣ мегӯяд нок гирифтам. нокаш бениҳоят нағз бо мазза, фақат ки гандош монда будааст. дудона буда хай дудона нағзша мобайнаш гирифтам. намин чоя мегирам, бениҳоят чои нағз. хай касоне гирифтаги бошанд ҳамин истифода бурда бошанд медонанд, касоне нагирифта бошанд гирифта истифода барин. ин чои кабуд некин неки бениҳоят маззаш нағз. инҷа капуста гирифтам, ин ӯзбекистон будааст. ҳамин дудонам хеле қадраво магаркати ҳамин мегирам, бениҳоят нағз мебинам. ростикап хай ранги чун кӯдакҳои майда творог гирифтам. дудона як дона гиригаркати қиматтару дудонагирӣ арзонтар. мисол агар як дона гиригар 54 рублю, гаркати дудонагирӣ 50 нависондагӣ. хай дудона гирифтам, тез хона баъдо мешавад, ман бисёр истифода мебарам. нами семечка гирифтам, семечкаш бениҳоят нағз, маззаш шӯрме, чӣ мегӯяд ҳам хеле классический, бениҳоят нағз. семечкаш 4 дона гирифтам, хай вақти аксия шавад мехарам. хонавоям бисёр истифода менам. фотимаҷонам инҷа ина сок гирифтам, хай чизи будагӣ дудона сметана, ҳамин сметана истифода мебарам. ин сметана ҷои худам ба инҷа тайёр мекунад. ҳамин шарба 10 рӯз ҳаст, срокаш ранги дига сметанаҳо нест. 10 рӯза истифода мебарем. бароям каминро истифода мебарам. ҳа як дона ширинӣ накун. бароям хариди ман чӣ додан? манбаинам хеле скидка додан. ҳамин скидкаш то 15% скидка мешавад. намиҳоя тоза мекунӣ ҳамин ҳар донаша. баъд аз тоза кардан вақте ки ягон чӣ мехарӣ мечаспонӣ дохили рӯи мисол чиз ба мечаспонӣ, мисол қанд гирифтӣ ё қандат мечаспонӣ. инҷа чанд фоизе ки скидка дошта бошад. ин 3 дона будааст. ин 3 донаи тоза мекунӣ, истифода мебарӣ. чӣ қадар ба харид кунӣ гуфтагӣ намҷа нишон додагӣ на часпонданиша. хеле мечаспонӣ рӯш ба наклейкаю штрих-код нависондагӣ будаш. нам хеле агар кати 770 рубл ба харид кунӣ, гар як тамхали скидочный талон метян на истифода мебарӣ. магазин X хеле бисёр мешавад. насиб бошад агар кати ҳоли тоза кунам нишон мешавам ки чанд фоиза бошад. ина картаи тоза кардам 3%, 5%, инаш 7% будааст. камтар безеб шуд. хайна пестар кунам, қанағз нишон наметиҳад рӯзига. ин 7% шуд. 7%-аш фақат чизое ки спонсорство будааст. ин ҳамон ба истифода мебарем. ин дигарош бошад агар кати ҳамон намуди чизо ба истифода бурда мешавад ғайр аз арақ ва сигарет. дигар чизо ба метавонӣ истифода барӣ. инаша фақат спонсорски ба истифода мебарӣ. хайна дӯстони азиз, ҳамрӯза хариди мо ҳамин буд. хай бо ҳамин карточка имрӯз анҷом ёфт.
ина инҷа бошад. Камтар мурғро бо картошка дар тафтон пухтам, тайёр кардам. Анакнун барои ин бошад, барои нисфи рӯзӣ, яъне барои абед. Ҳамаи мо абед гуфта одат кардагием. тайёр шуд, анакнун истеъмол мекунем. Баъд аз ин дӯстони азиз, хаям хали дар пакет мепазам. Ман дар пакет ки мепазӣ чӣ мегӯд, вақти зиёда намегирад. Баъд аз он нағз мепазад. Баъд аз пухта шудан пакетро ҳам ту мепартоӣ, ростӣ чӣ мегӯд, шушта намешини ай пасаш. Пакет барои ҳамин хубтар аст. инам хали пухтам. инҷа камтар салат кардам. ина нони мо ва фатири моям тайёр шуд. Фатири камтар пиёздор кардам ки мулоими нағз мебиёяд фатир. Фатира не ки руша дар решотка мепазам. инҷа бошад камтар салат, салати мевагӣ яъне. инҷоам нон кардам. Амхал камтарак барои худ мо дастархона оро додам. инҷа камтар ширинӣ аз магазин. дӯстони азиз, барои мо иштиҳои тамом. касо ки хӯрда истода бошад, ба шумо ҳам иштиҳои таомро таманно дорам дӯстон. духтаро магазини озон чи заказ кардам. ду намуд памперс 4-5 арзон шудааст барои фотимаҷона. ина инҷа ба чӣ мегӯяд, навбаи озон нависондагӣ халиш нишон медодад. хали ина ҷои хутумоба мебиёранд. ҳамин наздики хонаба ҳаст. чӣ мегӯяд, ҷои дастафкашон. хали гирифтам, заказ кардам ки хай чӣ мегӯяд, бисёр меравад барои фотимаҷон. хали намин фақат амин фирмая заказ мекунам. ваяш нағз, памперсаш бениҳоят нағз, сифаташам нағз. чӣ мегӯяд, бисёр тар намешавад. як шаб ба мони саҳар мегирӣ. бениҳоят хуб аст. хай касоне истифода бурдагианд худашон медонанд. ҳозир мекушом дарнеша мебинам ки чӣ хел бошад. рости гап, ман якум бор интернет-магазин заказ кардам. фақат аз магазини диетикӣ мехаридам. дидам ки унҷо ба арзонтар, аз онҷо заказ кардам. ҳозир мекушам, як бор мебинам ки чӣ хеле бошад дохилаш. ина кушодам, дарнеша бинем ки чӣ хел бошад. се қисм будааст. ҳозир мебинам ки майда майда 35 дона кардагӣ будааст. хеле ин панҷаш дарнеша як бор хай ҳозир кушода мебинам. як бор кушом камтарак. хай як даста не ки қин штатива намондам. хай хиёл мекунам ки бояд нағз бошад. ам хали духтаро, хай касе харидани бошад, метавонед харид кунед. ҳолиам ҳаст ба аксия. арзонтар меғалтад нисбати магазин. инҷа духтаро омадам магазини кондитерский. инҷа ба дида истоден чизои рӯзгор камтар арзон шудааст нархаш. хостам ба шумоам нишон диҳам. касоне ки наздиканд амхе магазинои кондитерский, метавонед аз ҳамҷа харид кунед. бениҳоят магазинаш нағз, сифаташ хеле хуб. лекин нисбати дигар магазинҳо як хел чизош ҳастанд ки арзонанд. барои ин ки инҷа худаш магазин барои пухтупаз асосан. ҳама чизои пухтупаз ҳаст. ям формоша дида истоден. инаш ман ба махқул шуд. ин кати печеньям карда мешавад, пилменам карда мешавад, яъне тушбераям карда мешавад. инҷа бошад ҳар хел қолабҳо барои пухтан. аз магазин ки баромадам, баъд аз борон теру камон баромадааст. бо ҳамин влоги имрӯзаро ба охир мерасонам. дӯстони азиз, хайр ба ҳаматон хонаи ободро таманно дорам.